Аскари қатори Сафаров, як қадам ба пеш. Ман. Имрӯз чӣ гуна рӯз аст ва ин рӯзро киҳо ҷашн мегирад? Рӯзи 23 феврал ин рӯзи артиши миллӣ аст. Ин рӯзро танҳо хизматчиёни ҳарбӣ ҷашн мегиранд. Нафароне ки хизмати ҳарбиро накардааст, онҳо чӣ гуна рӯзро ҷашн мегирад? Нафароне ки хизмати ҳарбӣ накарданд, онҳо рӯзи 8 мартро ҷашн мегиранд. То тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. Гӯш ка, содимӣ? Гӯш ка, дӯстиям, акоҷон, бисёр шеъри боқувват, бисёр шеъри пурмазмуну таъсирбахш, акоҷон, лекин ҳозир баръакс шудаги, баръакс. То тавонӣ дӯстонро гум макун, неву то тавонӣ пулҷонро гум макун, пулҷон. Тенҷи хуби, акаҷон? Тенҷия чо кади, акаҷон? Чӣ гиря дорӣ? Ами духтар да анализ спорӣ омадам, рости гап. Ба ҷои соз анализ гира чилик ма брид. Дидести? Чӣ чиликта бридан? О, диди, ним шабрид парто. Ина ним шабрид диди. Ай! Э, не, акай, чиликта бридан бошуқи. Чилик ма бридан. Э, акай, ман мерам, эй, ака. Иҷо мера навбат домад бидрохия, бача. Э, не, ака, навбат павбат мана дар кор нест, акаҷон. Ман анализи пешобспорӣ омадагиам. Бо коре накунед, ягон ҷо ма бубурам.